Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Дӯстони азиз, имрӯз навор кардем аз молбозори Ҳоҷи Шариф, шаҳри Қурғонтепа, рӯзи ҷумъа. Навор кардагем гоҳҳои гӯсаладор, буқои калони фарбе, буқо барои бастан, буқачаҳои савдошудагӣ, моли майдаи савдошудагӣ, ҳамаи намудаш ҳаст. Шумо фақат видеора ҳама ҷоша тамошо кунед, ҳамаи намуди мола меёбед иншоалло. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд ва канали мо обуна шавед, барои пешрафти канал як лайк саломат бошед, видеора то охир тамошо кунед. Мана гоҳи гӯсаладори пирайнеки. Чандумза? Шашума, ҳафтума, чандумша? Шашума? Шашумза. Чанд қашир дора? 6600 сомони 65 бозор кардааст. 8000 гусаи судагиам. Тамом. Шириш чанд қа? 5 та шир, 4-5 як рӯзда. Цар бега. Мана. Соҳиби минаи соҳибиш бародароай. Ки бояд бинад? Акай Ҳасан мана. Акай Ҳусейна тамошо кун. Бозори Ҳоҷи Шариф. Салома қабул кунед. Яким бачаси? Бои гӯсаладори ёш, якимзод, гӯсалаш. Гунаҷин. Хоб 12 гуфтия? Чанд кат бозор? 11. Кадан? 11000 бозор кардааст. 8 литр шир. 8 литр да гарантӣ то 9 литра ҷӯшиде мега. 11000 бозор кардааст, 12000 гуфтаи судагия. Гови гарантини манаи соҳиб шақати соҳибош нишон битем. Хоб рақами телефон 915 48 14 адрес маҳаллаи Зархез ноҳия Бухтариё марамат. Мана харидоро боша занг бизанед, аз номи канали мо гап занед, арзон кадамет арзон мекунӣ охя 11000 да надодааст. Бо хутон соша муомила мекунем. Гоҳи гӯсаладори зотӣ сеимзоид мега. Боз гӯсалаша мебинем нару модагиша. Саҳару бега 13 литр шир доштааст. 13 литр шир ба гарантия мега. Нархи 16000 савдо мешава. Бо бозор 13500 сум кардааст. ҳозирашто додагӣ нест. 13500 бозор кардагия. Мана гӯсалачааш. гӯсалаш буқача будааст. гӯсалаш буқача. Не, дар рӯзи шабине гӯсалаша. Бародаш хеле хуб аст гӯсалаш. Мол худшам моли сӯза. Мана гоҳи гӯсаладор хоҳишмандо боша. Рақами телефонша мемонем. Нархиш 13500 якумзод. гӯсалаш мода 6-7 литр шир дора. Саҳару бега. Гоҳа бинед. Гоҳ як қатча нишон метеда. Пеш без як қатча нишон темана. Гоҳ қадбаланди сура. қади одам қадам хел нигоҳ кунед. Чанд қайқа дош. Бозор чанд кад? 11? Бозор 11 кардам. 11000 да надодааст. Мана ягон чи хуш кунем метия. Гоҳ хумсангир мерава агар савол нишон шуда бинед. Яким гӯсала 4 дандона гӯсалаги шабиҷо. Не гӯсала шаби. Не гӯсалаша. Гӯсалашам хароб меяд. Ялтас мекунам. Рақами телефона гап зан. 904 58 0010. Харидоро боша марамат. WhatsApp ҳаста? WhatsApp имо телефон кор мекунам. Адрес Хумсангир савдо нашава Хумсангир меравам. Харидоро боша марамат. Аз номи канали мо гап занед, иншоалло арзон карда метиҳам. Гова бинем, гова.
گوام گوجونا وز گوسولاش هم ببینین راحت میکنین 18000 قطعی گوسولاش وز بقچش ببینین قصش وحشی دیونا 18000 میگه خب 13000 بزرگ کرده است بنا بقچش ببینین میرا ببینین قچش وحشی دیونا Aka rakam telefona gavza. 18000 muomala. O'z raqami telefon shama girem. Aynom kanali mol gavzane. Arzon kardam etiya. Va gardish bilan bu. Oy sat qo'yza, bu xat balandi. Aka raqami telefon tabiiy. 987 istiyak 2069 ha. Bozor çanka gifti? Bozor çoğurdağını kardas. Ben sezda giftan bahşiş. Solaşa 6000 kardas toqqa. Çoğurdağını mazor bozor kardagay. Budagi nes. Har dush yak joya. Xaridor bo'lsam maramat zang zanen adres Dushanbe. Qachay siyah savdoshi 54. Bunisi-chi? Hammasi 54 dan. İşan 54. 54. Siyona. Nam qacha. Chorini mazor 38 39 kardesta moli qimsangir. Raqami telefon. Poz yamin. Telefon nomer. 9751 53 53. Xaridor bo'lsa marhamat. Moli qimsangir. Na buqa shved, buqa baroy naslgiriya. Moli Gulistonda kolxoza bo'ldi. 16000 narxish savdo meshava baroy zot behtarina. Bozor chanka. Chorda kada nadodas hozirashda. Raqami telefon 95 10 10 36. Xaridor bo'lsa marhamat. Adres Shahri Buxtar, Qurg'ontepa. Xaridor bo'lsa marhamat. Ishchi 12800 bozor karda esa o'zirashda dodagi nes. Барои бастан ҳам зурай беҳтарин. Ишан да ҳамин номера агар касе да маъқул шава. Иш барои зот беҳтарин ҳамона. О, давай. Бача. Хоб 3150. Иш якним. 1800. 1800 иша. Интернетga tushib. 1800 mana. Бача. Ишчи? 200. 200. Setta bu qacha savdo shularga. Qacha mayda. Narxi shuni ustida. Mana bu qacha savdo shu bu qacha ala 4600 so'mni savdo shidasi. Nay bu polni savdo shid baroy bastan hammash jo'ya. Nechidan bo'ldi aka? O'sha aytgan pulingizni. Siz aytingda u. 6.5 dan, ha? Shashini mazori. Shashta buqa baroy bastan. Shashini mazori savdo shid. Bazor narxi fahmiding. Mana gusolacha savdo shida. Narxi nafahmidim lekin. برای پرودا بینه فهمیم انشالله گام میزنم نفهمیم بخفه
яке аз калонтарин бухои бозор. Тарозу мондаги нест. Ира кило нарх кардааст. 36 сомонӣ барои живой вес. 36 сомонӣ. Бухои швед. 36 сомонӣ живой вес пурсида додагӣ нест. Она бухай чорни пёстар 489 кило живой вес доштааст. Саҳар 37 ними пурсидаг мега надодааст. Ҳозир 36 35 ними пурсидеста мега. Херида 18000 гуфтеста бо милаш қатӣ муомила дора буд. 36 35 ними пурсидеста ҳозираш барои живой весаш. Она бухай ангус. Беҳтарин зотай барои гӯшт. Бародаи ангус. Биёвен намарамат. Агар лётша биёвен ам хеле бо некунем. Ира фарбега шавинед. Чиста барои зот, чиста барои гӯшт. Зот барои гӯшт. Гарданора бинед. Килобаркаш 40 сомонӣ пурсидеста мега. Айвайда камтарам пурсидеста. 40 сомонӣ барои живой весаш. Тарозу мондаги неста мега. Фарбегира тамошо кунед. Яке аз калонтарин бухои бозор 620 кило живой вес доштааст. 37-38 пурсидеста мега килобаркаш. Ҳозираш додагӣ нест. бухои калона ҳарчанд хела дарост. Чо кади? Бухара бинед. Савдо шида най буқа. 13000 сомонӣ. Бухаи фарбе. Шикама бинед, шикам чӣ шуда. 13000. Рози симентала бухана ечам гап мезанам. Ҳозирашта нарша фаҳмидаги нестем симентала. Ина бародаро нархи симентала барои шумо фаҳмидем. 4 сола шидаги неста мега, аз 3 сола гузаштаги мега. 27 то 600 ё 27 то 800 савдо шидаги. Як почаш чулок будааст лам. Килоша намедонам. Мана дутта бухаи зотӣ. Мана ин барои наслам зурай, барои гӯштам мана. Тамошо кунед. 35000 ҳар душ якҷоя будааст. Бо савдо мешавад. Бозор 30000 пурсидеста мега. ҳозираш додагӣ нест. Килобаркаш 37 сомонӣ. 37 сомонӣ. Мана деҳқон мана бародарай. Мана бухаи карпат барои бастан. Види шуха хушрӯ набошам, инай устухоноша бинед. Моли калон мешидаги айда. 8500 нархиш савдо мешава. 7 та бозор кардааст. Баланди баландиш. Айвайда камтарам кардаги. Деҳқон мана ҳоҷи ам. Марама. барои бастан беҳтарин аст. Мана барачои алафӣ шир дар кор нест. 1500 нарм модда аралаш савдо мешава бозор. 11 то 13 ракадаги 1100 1300 баландиш. Амрикаи бо рафтеста ина. Нарама.
Барачо нармода аралаш нармода аралаш моли куйбеш моли деҳқон мана 1000 сими савдо мешаванд бо хоб 800 950 сими фухтестан уже рафтагиош ҳам кай рафтагия 850 900 бисёртараш ҳамо нарх рафтагия 850 900 бисёртар рафтагия наи бо шутар модал барои чивалан бисёр кас мепурсанд барои чивалан 400 сомонӣ будааст савдо мешаванд бо нармода аралаш бо савдо мешаванд 400 савдо мешаванд бо 250 350 ҳар хел рафтестай майда майда сафедош вахши хушрӯ дорад дутта барача савдо шуд шхор 2200 ҳардаш якҷоя 1100 сими ҳардаш шхор барои элита тамошо кунед такҳои афғонӣ калониш 4000 будааст 4 будааст майдош 2500 савдо мешавад бозор чанд кадагиша нагуфт хеле қад баланд я дабарш беста дуда я қадша чен кунем дабари така я бор бес мана қадша бинед хеле хеле гӯсфандои чиваланг гӯсфандои чиваланг нармода аралаш 1700 савдо мешудааст 1200 1300 то 1450 баландиш як дуташ 1500 рафтагия инаки кам 1300 1350 бисёртариш рафтагия нармода аралаш шхороро бинед ёра бихарем иншоалло қурбонида тайёр мешавад 1650 сими кӯтара пурсидеста ҳамаша якҷоя бузург додагӣ неста инаки ҳамаш шхорои фарбе мешидагия 1650 якҷоя кадааст ҳамаша шхоро нармода аралаш будааст 850 надодааст 900 боша медодааст чанд таи ҷака 14 тамом 900 боша марама инода шир дар кор нест ҳамаш алафия гови ҷӯшои ёш савдо шуд гусулаш буқача ё дуюм ё сеюмзор 9000 сомон савдо шуд 4-5 литр шир гусулаш буқача 9000 ровна савдо шуд